Ассалому алейкум ҳамҷиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангур ва Боғ. Имрӯз 20 апрели соли 2024 мебошад ва ман ба шумо як алафи аҷоибро, ки номаш ҳам аҷоиб аст, номаш шоҳ алаф аст, нишон медиҳам ва пешниҳод мекунам, ки барои харидорӣ кардан. Ин анами хеле алаф будааст. Ана додари мо соҳиб гуфтеда номатона? Соҳибҷон анамиҷода парвариш карда истодааст. Кани як ду тиша гиред дастатонда. Ин номаш шоҳ алаф будааст, махсус барои гӯсфанд будааст, барои гӯсфанду гов. Ин манам хеле дар тӯбакҳо фурӯхта шидиян. Инам ами реша ҳамин ми? Бале, вақти шинондан накера қайчӣ мекунем. Аккурат нахушрӯ дар ин ҷоягда шинонанша баҳар. Ин як аҷоиб алаф будааст. Ина бинед, ана ин чанд моҳа ана ин? Уже 3 моҳ мешавад. 3 моҳ шуд шинонданатона. Чандта шинонда будед амҷо? Як реша сплашной буда. Як решаи калон? Бале. Ина бинед, ки ин чӣ қадар ранги ғумай, ин чӣ қадар алафи бомазза барои мол. Ман дар қаваташ бо як ролики дига аз Турция мемонам. ин алафро 3 бор 4 маротиба дарав мекунед. Ана ниҳоят вазни калон дорад, вихади калон, баромади калон дорад. ин юнушқая 2-3 маротиба зиёдтар бор метиҳад. Агар инро анхел дар ҳамин вақти 1 метр буданаш ҳам хел даравед, агар ин бениҳоят алафи нағз будааст, лекин инро 2 метр 2.5 метр карда медараванд бисёр вақт. лекин агар шумо хел 1 метр карда даравед, ҳам ғизоноки баланд ҳам ба маза мегиред, ҳам 4-5 маротиба мумкин дарав кунед. Агар 2 метр 2.5 метр карда дарав кунед, инро мумкин 3 маротиба дарав кунед дар як сол. Ин номаш шоҳ алаф будааст. Шоҳ алаф будааст. Мана ин якта ина шумо мешинонед. Ман нархи инро мепурсам, як донаашро менависам. Нархи як донаашро. Ҳоли ман бояд аз дигар одам пурсам нархашро. Мана инашро шинодед. Кай шинодед? Чӣ ба набр омадааст инош? Ино акнун наобромасуд яна кажонона. Кани нишон тиҳед. Аз уни гӯспанчаку анамино. Барои гӯсфандчо ҳамино? Бале. Анамино наобромасуд я. Ана ин бо барои гӯсфанд будааст инаш ма. Бале. Чи инош майдатар мешавад ме? Ино камтар намудошон дига хелтара канака. Буғумошон майдатара канака ҷон. ин бо монам ки мулоимтар бошад, а? Бале. Инора айно камтарак. ҳамҷиёрони азиз, ба ман вақти консултатсия ман гирифтам, гуфтам ки ин шоҳ алафаш чӣ хел зиёд карда мешавад ва дар 1 гектар чанд қа меравад. Шумо ҷӯя кашида 50 ба 70 ё 50 ба 1 мешинонед, чунки ин зиёд мешавад, ку дар як сол пуршида мешавад. Дар 1 гектар мерафтааст аз 1200 то 1500 донаям ва баъд мобайни 1 сол 2 солда ва 1 гектари шумо анам хел ғафс мешавад ва шумо бемалол гирифта инҷа бурида дигар гектарҳоятонро зиёд мекунед. Барои одамоне ки 4-5 сотиқ замин доранд, агар ҳаминро шинонанд, бемалол, ман боварӣ дорам, бемалол 3 та 4 та гова 1 солда мебароранд. ҳам алаф медараванд, мебанданд, ҳам алафи сабз метиҳанд дар говашон. баъд ин витаминҳои бисёрам доштааст, сершир ҳам мекардааст. Ана хуласи гап ки ҳамин навигариҳоро мо ворид карда истодем. Ин аз Турция ворид шудагӣ шоҳ алаф. Ин барои гов аст. Мана инам навшинодагӣ барои гов ва инашро барои гӯсфанд. Инаш вай будааст, маҳин будааст, бо нежне будааст, барои гӯсфанд маҳин будааст, махсус барои гӯсфанд. Инаш барои гову гӯсфанд. Дар онда бо аралаш ҳаст. Шумо ҳамҷо чанд дона доред барои фурӯшӣ? 10-12 ҳазор зиёд ҳаст. 10-12 ҳазор дона зиёд. Яъне ки ба ҳазур як 8-9 гектарда мерасидааст ҳаминҷода. Ман нархашро аниқ мекунам, дар қабати эълон мемонам, ҳозир намедонам чанд пул нархаш донаш, лекин ин қимат чиз ман гуфтан ҳамуна ман нархаша бовар накардам. Шумо ҳоли нагӯям, як маротиба дига аниқ гӯям, баъд шинонам ки ҳамун нархи шонидагӣ ман ҳамун ми гуфта бо як маротиба дига аниқ карданӣ. Инро 40 коробка овардан, 20 коробкашро партофтан, чунки то овардана хушк шуд. ин қимат ғалтида ино. Хай ба ин нигоҳ накарда, ина сабзондан ин бачаҳако дар деҳаи Камонгарон, шаҳри Варда, деҳаи Камонгарон. Ман ҳамин шоҳ алафро сар кардан парваришашро. ин аку стартап мешуда, акун навигарӣ дар соҳаи кишоварзӣ. ин як дона, худаш як дона буд, зиёд шудааст. Ман ҳамин як донаро шинондан,
мана як донашро решаш мана маълум. Ман аз бехаш 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ин 10 та зиёд шудааст дар чанд моҳ? қариб 1 моҳ. як моҳда 10 та зиёд шудааст. ҳатто охири сол боз зиёд шуда мегирад ме? ана ҳамдиёрони азиз, ина бинед ки дар 3 моҳ мана ин решаш бисёр буд, на вақти шинондед. Ина решаш бисёр буд, бар ғавз шудааст, лекин ваъда кардан ки дар як сол ин 10 та 15 то 20 та аз бехаш алаф боз метиҳад, амхе бутта мезанад. Ҳар як тайба ихе бутта ки зад, шумо гирифта бо гектар худатон зиёд мекунед, аллакай бипул аз замини худатон зиёд мекунед. Ҳамдиёрони азиз, марҳамат карда шоҳ алафро ман фикр мекунам кадоме агар ин корро барвақттар сар кунад, чӣ хеле ки мо мегӯем ки пистаро барвақттарак сар кун, шинонданашро ки фоидаро тезтар мебинӣ, ин алаф ҳам ҳамин хел чӣ қадар тезтар сар кунад, кадоме ҳамин шинондани ҳамин алафро, ҳамон қадар фоида гирифтанро тезтар ба даст меорад. ин юнушқаро чанд маротиба болояш зур мебиёяд. ин ҳам бо ғизонок будааст, ҳам бо бисёр алафи бисёр медоз. аз як гектараш акун дурост гуфтми турк 700 тонна гирифтааст. хай биед 700 та не 350 ана 400 тонна 200 тонна гӯед. юнушқа ин қадар наметиҳад ки аз як гектар. дуруст? ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворча аз шоҳ алафи дударакамон соҳиб. ана ман рақами телефонам мемонам, нархашро мемонам, муроҷиат кунед, кадоме гирифтанӣ шуд ба воситаи ман инро дастрас мекунем. дар паноҳи худо бошед.